Ина электромобил овардагиам 2022 сола дар бозор. Салом алейкум бародарон, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автолайф. Қарор дорем дар бозори Душанбе ва якчанд мошинои беҳтарина ба навор гирифтаистем. Аз он ҷумла ҳамин электромобила дар навори рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Соли 2022 май боварӣ дорем, ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. Навор дактаи лайкам мегузорем ва мегузарем ба марҳамат. Алейкум халқи муҳоҷир, мо дар шаҳри Москва ба наздикӣ дар пеши метро Люблино клиникаи шахсии худмонро кушодем ба халқи тоҷик, узбек, қирғиз барои иммигрантҳо бе документ қабул кардан мегирем. Дар инҷа ҳама духтуро ҳаст, ҳозир диринша мебинен, чӣ хеле клинико кабинетҳо ҳаста, ҳамаша мебинен. Ҳозир дирин медроем, диринша ҳозир мебинен, чӣ хеле кабинетҳо ҳаст, кадом духтуро ҳаст. Ина регистратура, иҷа бо духтуро мешинад, духтаро мешинад, шуморо вақте ки медроем қабул мекунад, кадом духтур дар кор мебара. Ҳуҷраи якум иҷа приёмный, кабинети приёмный, это администрация. Дар клиникаи мо стоматолог, терапевт, уролог, хирург, невролог, травматолог, лаборатория, массаж, ҳама духтуро ҳаст. Хулос калом, аз соати 9 то 8 шаба кор мекунем. Нав кушодем, ба скидка қабул мекунем. Мо дар хизматем. Ҳама BYD электромобил, китайский мошин бародаро. Солаш 2022. Имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем, тамошо кунем. Ҳозиро оста оста электромобилам бисёр шудааст, чӣ дар бозор, чӣ дар даруни шаҳрани. Талабот уже бисёр шудагиаст. Солаш 2022. Марҳамат, салон шаҳр мегирем. Салон шаҳр як тамошо кунем. Кондиционераш ях мори кор кеста. Кондиционер ави. Ина мониторш бо унҷа прибороша, монитори калон. Ина коробкаш. Потолокш панорама аст. Марҳамат, на хафа мебинем, хафа тамошош кунем. Чанд дақиқа? Китайский? Зарядш меони, а так Ижара? Чилсунда я ҷиянум Volkswagen шадура. Яса чилсум яму бага. Якса чилсумда яму. Вам равиш хеле хамам. Мошине ки беҳади беҳад комплектатсияш зури бадай. Хуб, ина иҷа бародаро чанд қадар заряд дорад, ина 82% дорад, 418 километр нишон додагия ки мегардад. Хуб, 20 сомон дар заряда мемонед шумо, 520 километр мегардем. Як заряд мондан ба 20 сомонӣ 520 километр мегардем. Чанд сумака нархаш? 35,000 доллар. Номери ака ушани 85 54 74 74. Занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Харидор бошем, бо мошина менай пеш мебинем. Ассалому алайкум, бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне, ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо чӣ хеле ки шумо дида истодед, магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай, бародаро. Тамоми молҳои ороишира, ай мошинора дорем. Чехолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми, бигем, ҳамин чизе ки дар кораи мошинида, бигем, ҳастай, лампочкаҳои ксенон, дигару дигар чизое ки мошинора, яъне, базеб мекунанд, ҳастай. Ҳатто доставка барои подписчикои канал, 90 фоизи тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед, доставка барои шуморо бепулай. Хулоса, номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар Ватсап муроҷиат кунед. Боз як магазина хушу съёмка мекунем, метавонед чехолора бинед, палатка, дигар дигар молҳое, ки барои шумо дар кор аст.